Салом алейкум ҳамҷонони азиз, аъзони гурӯҳи ангур ва боғ. Имрӯз 12 октябри соли 2024 аст. Мо қарор дорем дар вилояти Хатаи Туркия бо ҳамроҳии акамон Мунаввар ва яке дӯсти қарини мо, дӯсти пешинаи мо Нодир. Нодирҷон, салом алейкум. Алейкум салом. Хуш омадед ба гурӯҳи ангур ва боғи мо. Аллоҳ шукр, аҳлан. Хуш кардед. Хуш geldiniz. Марҳабан. Шумо ака метавонед арабӣ гап занед. Ин акаи Мунаввари мо арабидон ҳам ҳастанд ва ба арабӣ гап занед беҳтар аст. Арабии шумо хубтар аст ба назари туркиятонро. Ҳамдиёрон азиз, бинед ки чӣ хел мандаринҳои ин чанд сола аст? W Murqot. Kaç yaşında? Bu 2 yaş şimdi. 2 сола будааст. 2 сола будааст. Мана ин қадар бастагӣ ҳаст. W Murqot. W Murqot будааст номаш. Ино донадор ҳастанд. Ино донадор ҳастанд. Корчи қатъиятши бур. Каниятши кандате. Додад бур. Çok sulu, güzel. Мана аллакай пухта истодааст, донадор ҳастанд мандарин. Бо мандаринҳои бедона ҳаст. Ҳоле нишон медиҳам. Ино ҳоли камаш ба 1-2 моҳ пас мепазанд. Таги соли нав мепазад. Ва бинед ки чӣ хел дусолааш бисёр бастагӣ аст. Ина бинед. Бениҳоят бисёр бастагӣ аст ва ҳамин мандаринҳоро мо мебарем. Ва соли гузашта мо бурдем 60 сомонӣ фурӯхтем. Ва имсол омадем ки аллакай қимат кардааст. Баъд мо илтимос кардем ки аз номи гурӯҳи ангур ва боғ то як Нодир гуфтем шумо як худи Тоҷикистон мешиносад, гуфта таърифи бисёр задем, бо фуровардем ба ҳамун нарх 60 сомонӣ. Барое ки охи нарх қимат накунем, ҳамдиёрон азиз, ман ҳамин мандариноро мо бо нархи 60 сомонӣ то Душанбе мебарем. Душанбе мумкин Ҳисор барем, мумкин гирду атрофи Душанбе барем. Ва шумо метавонед аз мо заказ кунед, мандаринзорҳо кунед. Мандарин ино чӣ хубӣ дорад? Мандарин ино ҳам қадар хубӣ дорад ки бисёр мебандад. Баъзе мандарино кам мебандад, мегӯянд ки аз ҷиҳати иқтисодӣ фоидаовар нест. Мандаринҳои инҳо бисёр мебандад. Бинед, ҳамин аз баргаш дида мандарин зиёдтар мебандад. Ина бинед. Ҳамин як беха нишон диҳад. Ҳамин як бех. Мана як бех, як бех. Чанд дона бастагӣ? 2 солааш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Çok kuvvetli meyve. 10, 11, 11. 12. این طرف. 12, 13, 14, 15. من دستی من خط 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. اینجا 2 کیلو مندارین بستگی است در 2 سالگیش. شما ایرا فکر کنید که در خانه شما 4 ساله شد. این مندارین شما همین سر به نوک میبندد. باز یک سوال میخوام. نادر، همین 4 ساله شود بسیار میبندد یا کم میبندد؟ چه خیلی است؟ Ağaç büyüyor mu diye soruyor. Büyüyor, evet. Aha. Ağaç çok büyüyor, çok verimli bir de. Çok 4 lezzetli. سنوات كم يكون؟ كيف يكون؟ 4 سنوات شيء الحق شيء قدر يعني شيء قدر هيك بيتجوجو bayağı bir. هم يقول تقریبا قدر odam balan میشه. Yani yani كم verimi, يؤتي؟ Evet. verimi çok iyi olur. Aha. Yani بيعطي اذا بهاي قدر اللي هلق بيعطي. ها میگه که اگر حاضر اگر این دوست باشن میگه شما فکر کنید بعد 4 سال این چقدر میشه؟ اگر خیلی کلام در میشه. حاضر این قدر مدرک این قدر دادد بعد 4 سال چقدر میتاد؟ در حقیقت بعد 4 سال این خلکی این بند اگر مونده میشد از پول حساب کنیم مندارین فروش رو. این سورت همین خیلی سورت جدو بسیار میزه. خدا خواهد محصول بوده. ما اینو زیاد کنیم که مندارین رو ما دایم از خارج کشور میبریم. ها اگر فکر کنید که مندارین در تاجیکستان خودش روید، یعنی که در نزدیکی های 50 سال لیمون کو رقابت دارد بسیار است، لیکن در نزدیکی 50 سال مندارین شما به رقابت یعنی که کنکورنت نمیشه در بازار. مندارین رو شما آزادانه میفروشید، رنگ لیمون نیا کده نمیشید کی خریدار میبیاد 2 سومون بعد بسیار که شود، لیکن شما این رو میفروشید، این پول خالی میشود در شما. یعنی به جای لیمون خانه ها کردن من خیلی مندارین خانه ها میکنید. من مندارین رو نشان دادم من در شما این حال 2 ماه پس ای کلان کلان میشد. من اکم سال گذشته در ماه دکبر آخرش آوردگی بودم نشان داده بودم چه کلان بود. انا همدیاران عزیز، از من تلفن رو گرفته خودم یک مرتبه نشان تیم. باز تکرار میکنم که این مندارین ها بهترین مندارین میباشد. نامش W Murqot. W Murqot. W Murqot بوده است. این مال کجا است گوید؟ سورتش. اصله من اين؟ من اسپانیا میجی هذا. ايه من اسپانیا میجی. از اسپانیا آوردگی بوده است و تا دوشنبه ما همین درخت‌های انا همین درخت‌ها رو دیگر این درخت نه همین درخت‌ها رو میبریم با میوهش سال گذشته بردیم آدم‌ها خورده بودن. Ҳамашро коригаро хӯрда буданд. Манам дарахтро мо мебарем. Лекин нодир халқи мо як хатогӣ кардагӣ буд, як одамо бисёраш хуш кард. Ҳамине ки бурда шинондем, аз куҷояш бурем мо? كيف نقطع مثلا عندما نذهب الى تاجيكستان؟ من اين نقطع؟ ها قطع كي يكون جيد. هيك من هون بقى نقطعه من هون. شوردا. мана бинед, нимашро бурида, мана ҳамҷо бурида партоед мега, мана боло ҳам баргошро бурида партоед. Ин аз гаш барг мекунад. Bunlar kalacak. Bunlar kalacak. Баргои поён меистад гуфт. Баргои поёнаш як се-чор навдаш меистад, мана ин майдаош. Buradan çıkar artık. Инҷо бурида партоед гуфт. Sonra tekrar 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 filiz verecek. Bunun gibi filiz verecek tekrardan. Tekrar filizlenecek. Фаҳмо. Баъд Yani bunu kestiğimiz zaman taze filiz verecek bunun gibi. Böyle taze filiz, hepsi taze çıkacak böyle. Ани ба навдаҳои тоза мекунад гуфт. Фаҳмидам инашо. Taze filiz. Ана ҳамдиёрони азиз, мана дидед. Ман агар ина дар зардеш соли гузашта нишон додагӣ будам, халқ талоша кардагӣ буд, бо 60 сомон ки мебарад мандаринро? Пурсед 200 250 сомон бозор ба. 60 сомон мана. Рақами телефони ватсапамро мемонам. Заказ кунед. Ино бинед. Инро агар ман моҳи декабр навор гирифта партоем, эҳе, роҳат мекунед, ина бинед. W Murqot будааст. W Murqot. Хай ҳамдиёрони азиз, ин мандарини W Murqot метавонед аз мо заказ кунед. Ҳоли мерем боз дигар наворҳояшро мебинем. Дар паноҳи худо бошед. Мо илтимос кардем ки нархашро қимат накунад, ҳарчанд ки нарх қимат шудааст, барои мо қимат накард. Барои гурӯҳи ангур ва боғ гуфт. Шахсан барои аъзои гурӯҳи ангур ва боғ боз қимат накард. Бо нархи 60 сомонӣ ба шумо бурда дастрас мекунем. Лекин ҳозир заказ кунед, да? Аз ҳамин ҳозир заказ кунед, то овардани мо бурда додем таҳти заказ 60 сомонӣ, лекин баъд аз заказ берун қиматтар мешавад. Ана ҳамдиёрони азиз, пешакӣ кадоми дархост кунад, марҳамат, 60 сомонӣ.